бародаро, салом алейкум. хуш омадед ба сайти 550 ҳунар. нигоҳ кунед ба шо. мана савол шид. ма ҳамахе барои чӣ мисол тез видео мекунам. ман мехоҳам ки шумо тез савол че, аман видеора кадан гирам. ма ранги ва ё условия намемонам ки ам видеои ман намақа чӣ шид ба саволо да мақсад ҷавоб мегардонам. нигоҳ кун. хоб сари мавзӯъ биёем. як кас савол дод ки автомати ма тез месӯзад. ай чӣ сабаб боша? ҷавоб мисол ҳамин саволи мода мега ҷавоб гардон. гӯш кунем мефаҳмонтон. бародаро, савол метинад ки мо пайваст мекунему тез ов мешава, мисол автомат мона розетка ҳай. нигоҳ кунед бачаҳо, чӣ хел мефаҳмонамтон ки шумо хушрӯ бас баъд культурни ёд гиред. нигоҳ кунед. ина нигоҳ ма ду намуд автомат мондум. барои чи ду намуд? ята шкофка лонеят, дигаш мисол майдатаракай. иш 100 амперай, и 63 ай. Анура, иш Вико. Фарқ надорад, ҳар душ мисол туркиян. ҳам Анура, ҳам Вико. нигоҳ кунед. шумо чӣ кор кунед ки хизмат мекунад? боз мефаҳмонтон. мисол сими светон, сими светон омад. як хело медонед чӣ хел сахт мекунад бародаро? ина нигоҳ кунед. ина ҳозир ма дар почамонам. ина нигоҳ ки вақте сахт кард, дидед расстояниш чанқа бозӣ мекунад. и калона. ина мисол диемаш. ҳамун симои светам течениш бисёршам хеле. ина дид чанқаи дига. шумо хина кунед. ина дидед диққада. диққат. нехи уже метиқеш. ина вақте ки шуруп ҳам айтору сахт кардӣ, ина нигоҳ. ина нигоҳ кунед. дидед? ҳамун шуруп дар мобайниш медрӯяд. уже ду тарафа ҷиқидаш. мисол ҳозир кардӣ, бегам як бор дига ҳамахе атёрка тамону бикашиш. бегам уже мустаҳкам мешава. ҳармахе ду се бор камкам ҷиқиданги камкам. вақте ки ток омад, ин напряжение сис мешава. сис кишид, уже тез метавона ов шава. барои ҳамин кора кунем. иншоалло баракат меояд. розеткаи хонарам мисол як тага чӣ кунед, просто вазми даст кардем, сахт шид, тамом. дига зуруш намеояд. хоб, инам кора.